бузургу ягона, падар шаҳзодони хона. агарчи модар ба мисли замини якто бошад, пас падар ин хуршеди тобонӣ ҳаст, ки дар зиндагӣ бевай ҳаёт ҳеҷ аст. падар ин раҳбару раҳнамо, содиқу бовафо дар зиндагӣ барои мо фарзандон мебошад. панду насиҳатҳои падар бароямон як дастур, як раҳнамо дар зиндагӣ хоҳад буд. аммо дунё баъзан бевафоӣ мекунад ва чунин бузургонамонро гирифта дили мо фарзандонро ранҷуру шикаста месозад. ашкҳо аз чашмонамон мерезаду навозишҳои гарми падар, суханҳои хубу зебояш ба монанди бачам ба ёд омада қалби моро фармони ғаму андӯҳ медиҳад. Падарҷон, як бор дар хобам даро. дар хоб ҳам бошад ба оғӯшат гирам. охир хаста шудам аз оне ки ҳар раҳгузарро дадаҷон фарёд занам. онҳо гумон мекунанд ки ман девонаам, вале чӣ кунам? аз рафтанат мӯҳои зиёд сипарӣ гашт, аммо ҳеҷ фарёдамро намешунавӣ. ҳадди ақал дар хобам даро, то дидоратро дар хоб бубинам. дар бедорӣ ку пайдоят насохтам, падарҷонам. фикр накардӣ ки баъди рафтанат ҳоли мо чӣ мешавад? як бор ҳам нагуфтӣ ки ин дунёи фониро тарк месозӣ. ақлан бори охир медидамат, шояд ин қадар намесӯхтам. аммо бори охир ҳам садоятро нашунидам. танҳо ҷисми сард гаштаат насибам гашту халос. фикр накардӣ ки пас аз рафтанат ки моро дар зери қаноташ мегирад? ҷавоби ин ҳама саволҳоямро аз куҷо дарёбам? пазмонат шудам, падарҷон. дар хобам даро, то чеҳраатро бубинам. бисёр гуфтаниҳо дорам, аммо чӣ кунам? худои бузург беҳтаринҳоро ба наздаш мегирад. бори охирон надидамат, мефаҳмӣ? набуданат хеле гарониам мекунад. вале чӣ созам? чароғи хонадони мо, эй азизу меҳрубонам, чаро рафтӣ аз ин дунё? намедонам. чаро падруд ба мо гуфтиву зери хок бирафтӣ ту, зи марги нобаҳангомат кунун гирьям. падарҷон, ту рафтӣ, тарки мо карда ба роҳи дуру бебозгашт. чаро қурбони ҷон кардӣ? намедонам. ба ҳоли модари зорам бичакад хун, зи ҷони ман ту тарки модарам кардӣ, зи дасти марг. падарҷонам. ба мисли маҳбуси побанд березад ашк зи чашмонам. ба ёди ту гирам мотам, падарҷонам. на аз ту мешавам дилгир, на гиребони ту гирам, гиребонгири тақдирам. биё як бор, падарҷонам, биё як бор, падарҷонам. شدم زارم بدی